узви тими миллии футзали Тоҷикистон бозигари дастаи Истарафшани шаҳри Истарафшан Баҳодур Хоҷаев дастаи худро иваз кард ва фаъолияташро дар Суперлигаи Узбекистон идома медиҳад. Футзалбози тоҷик бо дастаи Оилстайли шаҳри Бухорои Узбекистон пайваста тибқи қарордод то поёни мавсими 2025-2026 дар ҳайати ин даста бозӣ хоҳад кард. Дастаи футболи Хуҷанд аз Черногория ба сафи худ бозигар ҳамроҳ кард. Игор Вукчевич аз дастаи Младоси Черногория ба сафи Уқобон пайваст. Дастаи Бархшии шаҳри Ҳисор бо 4 бозигари нав қарордоди ҳамкорӣ ба имзо расонд. Мунис Сайолимзода аз дастаи рангони ноҳияи Рӯдакӣ ба Бархчӣ гузашт ва бо Бархчӣ шартномаи 2 сола ба имзо расонд. Ҳамчунин Масрур Қиёмиддинов аз Хулбук ба сафи бошгоҳи Бархчӣ пайваст. Муҳаммадҷон Мираҳмадов ва Шаҳриёри Иноятулло тариқи иҷора ба сафи бошгоҳи Бархчӣ пайвастанд. Нимҳимоятгари сербӣ Милош Милованович ба ҳайати дастаи Равшани шаҳри Кулоб пайваст. Милош 20 сол дошта дар дастаҳои Сербия баромад кардааст. Ҳамчунин Комрон Турсунов тарки Равшани Кулоб намуд. Бозигари 21 сола Салоҳиддин Эргашев ки таҷрибаи бозӣ дар ҳайати Истиқлол, Вахш ва дастаҳои миллӣ то 20 сола ва то 23 солаи Тоҷикистонро дорад, бо Равшани шаҳри Кулоб шартнома имзо кард. Саёди Ковузшо ҳам клуби марказии варзиш Артишро бо Равшани Кулоб иваз кард. Боз як бозигари дигаре ки Дмитрий Черешев ба сафи худ ҳамроҳ кард, ин Саидисроил Саидов мебошад. Бошгоҳи футболи Истиқлол хатти ҳимояи худро бо бозигар аз Россия мустаҳкам намуд. Кирилл Суслов дар дастаҳои Россия ба монанди Факел, Сочи, Луч ва Сокол бозӣ кардааст. Муҳлати шартномаи меҳнатӣ бо футболбоз 1 солро дар бар мегирад. Кирилл Суслов дар Истиқлол таҳти рақами 15 вориди майдон мегардад. Дарвозабони тими миллии Тоҷикистон Олег Баклов пас аз сару садоҳои зиёд дар дастаи Уфа билохира ба тими Туран-Товузи Озарбойҷон гузариш кард. Ӯ қаблан дар дастаҳои Сизран 2003, Крилля Советов, Урал ва Камази Русия низ бозӣ кардааст. Муҳлати қарордод бо дастаи наваш 2 солро дар бар мегирад.